ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. ҳар нафас чашандаи марг аст. бале, якчанд рӯз пеш мо навори марҳум Давлатро ки ба бемории саратон гирифтор буд, аз дунё гузашт. яъне дар байни мо нест. ва як чизро гуфтанӣ ҳастам ки дигар маблағ равон накунед. яъне ки дигар давлат дар байни мо нест, яъне дар зери хок аст. ба ҳамин хотир эҳтиёҷ ба пул нест, фақат дар ҳаққаш дуои хайр кунед. мо аз ҷаноза як чанд навор дорем, мемонем ва барои пул напартофтан ҳамин видеоро дар имоатон падилица кунед, чунки дигаронам бубинаду ва лайкгузорӣ кунед ки дигаронам бубинанду мақсад дигар пул равон накунад. яъне эҳтиёҷ надорем. дуои хайр дар ҳаққашон кунед ва худованд ба падару модараш, ба аҳлу оилааш сабри ҷамил хоҳонем. худованд тамоми беморонро шифои комилу оҷил насиб гардонад ва ҳамаи мо ҷоямон маълум аст ки ҳамон ҷо меравем. ба ҳамин хотир аз бахиливу аз гапҳои қабеҳу аз гапҳои ганда биёед як тараф шавему дар ҳаққи якдигармон дуои хайр кунем. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад. мо аз ҷаноза якчанд навор дорем. худованд ҳамаи мову шуморо дар паноҳаш нигаҳ дорад. ҳамеша зиндаву саломат бошед ва дасти хайр кардед. худованд яги кардаитона ҳазорҳо кунад. раҳмати калон дар паноҳи худованд бошед. видеоро ҳатман ва ҳатман паҳн кунед ки дигарон тамошо кунанду чикор кунанд, пул напартоянд. раҳмати калон паноҳи худованд. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.